دوستان عزیز подписчикои муҳтарам, чӣ хел ки дидестин ҳами плитара яра як бародар ай ғарибӣ ҳама каса дар ҳаққаш дуо мекунем ки парвардиҳо ҳамаи ғариборо нигаҳбон моша. Ҳамира гуфт ки мақсад хоҳиш мекунем ки да ягон камбағал хайрш кун. Ҳами суми тена ҳавай дод гузаронд. Ина як ҳами бозори мода як модарай ҳамира да ҳавай мақсад хайр мекунам. Ай пеш ҳамо бародари дастгирам гузаштем. Амирӯз ма обод кардистам, симои агниопорни мезанам, симои ҳами культурни мезанам, симоша ҳамаро бахват мекунам. ҳавайда иншолло ҳавайда хайр мекунем. Ака хайра бояд ба ҷо кунӣ, не ки ҳами мақсад барои чи видео кардистам ки дар ҳаққи ҳамон бародар дуогӯ боше. Бародаро ҳамон ғарибе ки мақсад ҳам хеле ниятҳои пок дора. Хуб ҳамира метиҳем имконият шид агар видеоро пайгирӣ кунед, иншоалло баракат мепартон давомша дидан гирен дуогӯ боше. ҳам комментария бинависен ки ҳам бародар битона дида иншоалло савоб ҳама монда савоб шавад.